Омад, ҳамин қаламам омад, апа, нав кор омадам, ҳамин гиря кардам, шидам, худама даст гирифтаму буромадам. Атак ман имрӯз буромадани набудам. Ҳамин гиря кардам, ки дили ҷигари ман хун шуд. Барои чӣ ин зиндон баям манам ҳамин хел бароям қапидагӣ буд. Ҳамин дарда ман ҳис кардестам, апа, бовар мекунед, ман ҳамин дарда ҳис кардестам. Ҳамин калтакора, ҳамин дубункаҳора, ҳамаша ман ҳис кардестам. Барои чӣ ки манам ҳамин хел кардагӣ буд. Манам дубунка хӯрдаги, ман чиққа чиққа унижение кардаги, издеваться кардаги. Ҳамаш ҳозир ман дарди ман бо нав шудааст. Барои чӣ як зани тоҷик бо ҳамин хел шудааст? То кай, ман намедонам, то кай ҳамиққа чи мардои мо ҳамиққа зансифат шудем? Чунки сара шумо саратона намебардорем. Дига дига миллатҳо ба ҳама ҷо озодай. Барои Тоҷикистон барои чи ранги ҷаҳаннамай? Тоҷикистон худаш дозах шудагай, зиндонҳо ҷаҳаннам шудагай, рӯи замини ҷаҳаннам гӯед мешавад. То кай ҳамин хел мешавад, ман намедонам. То зинда ҳастам, ҳар як ҳар яки шуморо танқид мекунам. Дар кор бошад, то мурданама мегрӯзем. Майлаш, ёвитон дастатон меояд, биё пешонаи ман бупар, бурда зиндон накун. Зорат меояд, ҳамиққа зор шудӣ, бупарон ҳама занҳоро, бубурору хешу тавори худата. Чем азоб додан, чем ғам додан? Як модара ғам додестем, ҳукуматдоро модари худата ғам додести, ту пас задести модари худата, пас задести хохири худата, пас задести моро, пас назадести ту миллата, пас задести ту. Шумо ҳамиққа хоини худатон ҳастем, мо хоин нестем, мо ҳақиқата гап мезанем. Ранги шумо бо ин крыса нестем мо, ранги шумо бо ин одами паслем мо нестем.